Путин гуфт: бо муҳоҷирони қонуншикан чӣ бояд кард? ҳатто дигар ба Федератсияи Россия ворид шиданаш иҷозат дода нашавад. аз ширкати шифо равғани тозаи сиёҳдонаро метавонед дастрас кунед. агар ки шумо аз дарди сар азият мекашед ё нафастангӣ ва дарди дил доред ва ё бемории простатит доред, пас ба ин ширкат муроҷиат кунед. доруҳо барои ғафз кардани риш ва мӯи сар. ҳамаи доруҳо бо сифати баланд мебошанд. ҳатман аз номи канали юристиҷей муроҷиат кунед. ин ширкати бародарони тоҷик дар хизмати мову шумо мебошад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷей, барномаҳои Сорбон Сафаров. умедвор ҳастам ки якояки шумо тансиҳат ва хонаобод ҳастед. тамошобинони азиз, ма имрӯз чанд ахбороти нав ба маълумоти шумо мерасонам. бо диққат видеоро та охирша тамошо кунед то шуморам аз хабарҳои нав огоҳ бошед ва комментарияҳое ки нависондагиен худо розӣ боша дар барномаи оянда ҳамаша мехонем, ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. ногуфта намона, дар канали ма конкурс рафтаисай. касое ки мехоҳанд иштирок кунанд, ҳамагӣ нархи билет 250 рубл мебошад. дар рақамҳои WhatsApp муроҷиат кунед ва касе ки мехоҳад билет харидорӣ кунад соҳиби приз шавад. аввалин ахбороти мо оиди арзон шидани гази моеъ дар ҷумҳурии Тоҷикистон. чихеле ки ба ҳама маълум аст, нархи газ дар ҷумҳурии Тоҷикистон вақтҳои охир бениҳоят қимат шидагӣ буд, яъне аз 8 то 9 сомона дар бар мегирифт нархи газ. вале айни ҳол хушбахтона рӯз ба рӯз нархи газ дар ҷумҳурии Тоҷикистон арзон шидааст. айни ҳол нархи газ дар ҷумҳурии Тоҷикистон баробар шидагиай ба 6 сомону 30 дирам. дигар ахбороти мо оиди мақомоти Хуҷанд тарғиботро барои ҷалби ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳ афзоиш медиҳанд. дар шаҳри Хуҷанд ҷаласаи навбатии ситоди давлати навазкарон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. дар ин ҷаласаи мазкур таъкид шуд ки нақшаи давлати тирамоҳии навазкарон 101% иҷро гардидааст. барои иҷрои вазифагузориҳои ҷиҳатҳои омодагӣ ба давлати баҳорона 5 маротиба ҷаласаи баргузор гардид ва масъулин баҳри иҷрои қарорҳои муваззаф гардиданд. алҳол дар мактаби ташкилоти мададгори мудофиаи шаҳри Хуҷанд 38 нафар ҷавонони синни давлатӣ барои соҳибкасб гардидан ба курси ронандагӣ ҷалб гардида, баъди гирифтани тахассусӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Тоҷикистон сафарбар карда мешаванд, қайд кард дар ин ҷаласа. дар ин ҷаласа Даврон Зоҳидзода, муовини раиси вилояти Суғд, ки иштирок дошт, аз масъулини дахлдор дар бораи иҷрои қарори раиси вилоят дар бораи гузаронидани омӯзиши пеш аз даъват ва омода намудани шаҳрвандони солҳои таваллудашон ба хизмати ҳарбӣ даъват кардашуда пурсиш кард. яъне ки тағйирот ва иловаҳо ворид карданд ва инчунин қайд намуданд ки дар шаҳри Хуҷанд айни ҳол 38 нафар ҷавононе ки синусолшон ба даъвати хизмат расидагиай ба хоҳиши худ рафтагиянд, мактабҳои касбомӯзӣ аз ҷумла мактабҳои ронандагӣ ҳуҷҷат супоридагиянд ва ҳуҷҷатҳои худшона, яъне правошона дастрас мекунанд ва баъдан ба сафи қувваҳои мусаллаҳ сафарбар карда мешаванд. ассалому алайкум ба ҳама. мо хостем ки як конкурси дигар баҳри шумо пешниҳод кунем. дар конкурси мо ҳама метавонанд иштирок кунанд. ҳамагӣ 26 дона призай, 5 дона конверти $200, 10 дона конверти $100 ва 10 дона конверти 1000 сомонаву якта телефон. шумораи билетҳои мо бениҳоят каманд. ҳамагӣ 850 дона билетай дар конкурс ва як билет 250 рублай. ба 250 рубл метавонӣ соҳиби конвертҳои пулӣ ё ки соҳиби телефон бошад. барои харидорӣ кардани билет 250 рубл дар картаи Сбербанк мепартоӣ ва чек тақати ному фамилият дар WhatsApp роӣ мекунӣ ё ки дар WhatsApp муроҷиат кун, мо хидмон мегӯем чӣ хел билет бихарӣ. чанд қай ки билетҳоро тезтар фурӯхтем, ҳамон қадар тезтар бозиро дар канали юристиҷей дар прямой эфир мегзаронем. муваффақият шумода. ахбороти дигари мо оиди президенти Федератсияи Россия Владимир Путин гуфт: бо муҳоҷирони қонуншикан чӣ бояд кард? раиси ҷумҳури Русия дар коллегияи васеи вазорати умурии дохилӣ аз зарурати ихроҷ кардани муҳоҷирони қонуншикан аз қаламрави ин кишвар хабар додааст. раиси ҷумҳури Русия Владимир Путин гуфт: ҳама гуна зуҳури ифротгароӣ ва нақзи қонун аз ҷониби муҳоҷирон бояд ба ихроҷ муҷозот шавад.
илова бар ин ба гуфтаи роҳбари русия бояд дар оянда вуруди ҳамаи қонуншиканон ба ин кишвар манъ карда шавад. ҳама гуна зуҳуроти ифротгароӣ, нақзи қонун ва тартибот, фаъолияти ғайриқонунии меҳнатӣ барои зуд қабул ва иҷрои қарор дар бораи ихроҷи ин гуна афрод аз русия замина гардид. Президент қайд кард ки муборизаи муассир ба ифротгароӣ бевосита ба соҳаи муҳоҷират алоқамандӣ аст. вай тавзеҳ дод ки муҳоҷирати ғайриқонунӣ ва фаъолияти гурӯҳҳои ҷиноиро ки болотар аз ин раванд меистанд ва тиҷорати ҷиноӣ месозанд назорат кардан лозим аст. ба гуфтаи президент дар баробари ин гуна афрод чораҳои сахттарин низ бояд кор карда шавад. яъне ки президенти Федератсияи Россия дар ҷаласае ки баргузор гардид дар коллегияи васеи вазорати умурии дохилии Федератсияи Россия ва дар суханронии худаш қайд намуд ки аз иҷа пас дар солҳои оянда ҳамчунон ба чашм мерасад ки ҳар касе ки агар қонуншиканӣ кардагӣ, ҳар касе ки ҷинояткор ҳаст, то ҳатто дигар ба Федератсияи Россия ворид шиданаш иҷозат дода нашавад. ва инчунин президенти Федератсияи Россия ҳама гуна қонуншиканиҳое ки аз ҷониби муҳоҷирон ба вуҷуд меоранд муҷозотшона дар ихроҷ кардан аз қаламрави Федератсияи Россия қайд намуд. ба ҳамин бародарони азиз барномаро ҷамъбаст мекунем. мо то барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.